ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен. ситораи вазни 61 килограмми UFC Шон Омели мехоҳад ки бо топови ҷангвари вазни худ Марлон Вера барои камарбанди муваққатӣ муҳориба гузарона. ман медонам ки Стерлинг вазни зиёд кам мекуна ва шояд ки ҳозир ӯ аллакай 75-77 килограмм вазн дошта боша ва мегӯяд ки моҳҳои наздик вазн кам кардан ва баромад кардан намехоҳад. Стерлинг 7 ё 8 моҳ истироҳат кардан мехоҳад. аммо довталаби асосии Шон Омели омода аст ки ба октагон моҳи март барояд ва ба фикри шахсии ма дар навбат бояд ки Марлон Вера бошад. ӯ чанд муддат пеш Доминик Круз ва Фрэнки Эдгарро шикаст дода буд. якчанд ҷангварони хубро задааст. чаро ки муҳорибаи моро бо ӯ барои камарбанди муваққатӣ ташкил накунанд? бояд ғолиби муҳорибаи мо бо Алҷамин Стерлинг меҷангад вақте ки ӯ барои муҳориба тайёр мешавад. фикр мекунем ки айни замон аз ҳама муҳорибаи машҳур ин муҳорибаи ма зидди Марлон Вера барои камарбанди муваққатӣ мешавад, гуфтааст Омели. дӯстон, хотиррасон мекунем ки Алҷамин Стерлинг эълон кард ки якчанд моҳ истироҳат мекунад ва баромад кардан намехоҳад. ана Шон Омели ва Марлон Вера боша дар ҳақиқат метавонанд ки барои камарбанди муваққатӣ ҷанганд. онҳо аллакай як маротиба вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Марлон Вера бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. а барои Шон Омели боша ҳамон мағлубият аввалин ва то ҳол ягона мағлубият дар карьераи касбиаш аст. айни замон рекорди касбии Шон Омели 16 ғалаба ва 1 бохт аст. дӯстон, чӣ хеле ки аллакай медонед, шаби 12 ба 13 ноябр дар Ню-Йорк турнири UFC 281 баргузор мегардад ва дирӯз ҷангвари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов ба он ҷо сафар карда бо менеҷери худ вохӯрд. ва биён мебинем ки менеҷери Муҳаммад Наимов чӣ суханҳо гуфтааст. ҳар вақте ки Муҳаммад Наимов маро ба қайд мегирад, дар директи ма чунон таркиша мешавад ки ман ягон маротиба чунин корро дидагӣ нестам. дар пушти ӯ тамоми кишвараш истодааст. вақте ки ин шахс ба UFC рава, ин кори ҳайратовар хоҳад шуд, навиштааст менеҷери Муҳаммад Брайан Батлер. дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден, ӯ мегӯяд ки ҳар вақте ки Муҳаммад ӯро отмечад мекунад, мухлисони тоҷик мухлисони Муҳаммад Наимов директи ӯро мекафонанд ва ӯ боварӣ дорад ки вақте ки Муҳаммад дар UFC баромад кунад, ташкилоти UFC низ ба монанди ӯ ҳайрон хоҳанд шуд. барои ҳамин дӯстон, мо ба Муҳаммад муваффақият орзу мекунем ва хабарҳои навро интизор хоҳем шуд. ҳамчунин дӯстон, дигар варзигари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов рӯзҳои истироҳатӣ гузашта бо матчмекери UFC Шон Шелби вохӯрд ва чунин суханҳо навишт. барои шиносоӣ шодум ҷаноб, ман ин рӯзро интизор мешавам, навиштааст Раҷабов ва менеҷери худ Али Абдулазизро низ ба қайд гирифтааст. чӣ хеле ки фаҳмиден дӯстон, Лоиқ Раҷабов нияти бо UFC шартнома бастанро дорад ва хотиррасон мекунем ки моҳи декабр шартномаи Лоиқ Раҷабов бо ташкилоти PFL ба анҷом мерасад ва Лоиқ агенти озод мешавад ва агар ки худо хоста боша, метавонад ки бо ташкилоти UFC шартнома бандад. мо ҳам ба Лоиқ Раҷабов ва ҳам ба Муҳаммад Наимов барор хоҳонем ва албатта ки баромадҳои онҳоро интизорем. довталаб барои камарбанди вазни миёна Алекс Перейра боварӣ дорад ки чемпион Исраил Адесаня ва дастаи ӯ рӯҳан барои ин муҳориба омода нестанд. Исраил ва дастаи ӯ ин муҳорибаро намехоҳанд. вақте ки ман бо UFC шартнома бастам, ӯ гуфт ки бо ман ҷангидан мехоҳад, аммо танҳо баъди оне ки ман 4 ғалаба ба даст биёрам. барои чӣ ӯ ин суханҳоро гуфт? барои оне ки ӯ умедвор буд ки ман шикаст мехӯрам. ҳамин ки муҳорибаи моро таъин карданд, ӯ ва дастаи ӯ гуфтанд ки ин кори дуруст нест. Адесаня то муҳорибаи унвонӣ бисёр муҳорибаҳои дигар гузарондааст ва ман ҳам бояд ҳамон қадар муҳориба гузаронам. ман ин суханҳои онҳоро мешунавам ва барои худ хуб қабул мекунам, чунки ин чиз исбот мекунад ки ӯ дурӯғ мегуфт вақте мегуфт ки бо ман ҷангидан мехоҳад. Адесаня ва дастаи ӯ аллакай рӯҳан шикаст хӯрдагиянд, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаня ва Алекс Перейра 2 маротиба дар кикбоксинг вохӯрда буданд
ва дар ҳар дуи ин муҳорибаҳо Перейра ғолиб шуда буд. дар якум муҳориба бо қарори доваро, дар дуюм муҳориба боша Адесанияро ба нокаут равон карда буд. акнун онҳо саҳари 13 ноябр сеюм маротиба вомеқиранд, аммо ин дафъа бо қоидаҳои ММА. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.